چی خیل رسم‌های удалит шударо аз телефон пайдо кунем. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Бисёр бачаҳо чанд вақт шуд ки дар комментариҳо менависанд, ин хело шуд. Ман ҳаминро ба назар гирифта хостам ки як видео карда ба шумо нишон диҳам. Яъне расмҳое ки аз телефони мо удалит шудагааст, инро мо чӣ хел вастанӣ мекунем. Пас аз як тавсияи кӯтоҳ мо видеоро оғоз мекунем. Дар як ҷои роҳат нишинед ва видеоро то охир тамошо кунед. Дӯстони азиз, як партияи калони планшетҳо овардаем. Чунин планшетҳо. Ин планшет мини планшет аст. Чӣ хеле мебинед? На, майдаяк чихол дорад дар комплектатсияш. На, магнитни клавиатура беспроводной дорад. Намтар мечаспонед. Удобно маҳкам мекунед. Ранги ноутбук мешавад, мини ноутбук даже. Метавонед ки нам хеле монда кор кунед. На, маҳкам мешавад. Боз дар комплектатсияш ламинат дорад. Чӣ хеле мебинед? Афташ бениёд базеб аст. 4000 мАч аст батареяш. Камера дорад. Wi-Fi, инчунин ду сим карта ва флеш карта ҳам мебарад. Дар ин ҷо як камераш кор мекунад. Боз фронтални камера ҳам дорад. Дар комплектатсияш ручка дорад барои расм кашидан, барои кӯдако бениҳоят хуб аст. Ягон чиз навистан, расм кашидан. Намудош хеле базеб, удобно, инқадар калон ҳам нест. Дар ин ҷо бошад боз айфонҳо овардем ки айфонҳои XR дар корпуси 14 Pro. Чӣ хеле мебинед? Ино ҳам намуди хеле базеб доранд. Нархашон, нархи планшетҳо 6990 рубл, нархи айфонҳо бошад 28490 рубл. Доставкааш бепул. Касоне ки харидаянд, марҳамат ба ин рақамҳо занг занед, муроҷиат кунед. Дӯстони азиз, хостам ки як телефони навро гирам, аз пачкааш кушода барои шумо нишон диҳам, то ин ки мо фаҳмем ки дар ҳақиқат ҳамин функсия кор мекунад ё ин ки не. Чун телефони кӯҳнаро кунем, шояд баъзеҳо ҳар хел фикр кунанд ва ман ҳам хостам ки барои дилпур шудан беҳтар аст телефони навро гирам. Мо телефони навро гирон мекунем. Настройкаи даркориашро иҷозат дода аккаунт мекушоем. Ман камтарак тез мекунам, чунки барои вақти зиёди шуморо нагирам. Хуб, мо телефонро ҳавин настройкашро кардем, аккаунташро кушодем. Акнун телефони мо гирон шуд. Барои мо муҳим чӣ? Камера аст. Бояд мо аввал ба камера медароем ва як видеосъёмка мекунем. Бояд камтарак видеосъёмка мекунем. Хуб, акнун сурат мегирем, як-ду расм ҳам мегирем. Баъди ин ҳамаи инро мо удалит мекунем. Бояд барои ҳархела шудани расмҳо як-ду расм аз берун ҳам гирам. Ина ду расми дигар гирифтам. Акнун ин расмро ҳам удалит мекунем ва галерея даромада аз корзина ҳам тоза мекунем. Чӣ хеле мебинед? Корзинаи мо ҳам тоза шуд. Мо аз корзина тоза кардем. Ҳамаи расм ва видеоҳоро удалит кардем. Баъди ин акнун мо медароем дар Play Market вастанавид удалени фото поиск дода. Ина ин программа 100 миллион скачат дорад. Маҳз ҳаминро скачат мекунем дар телефон. Дохил мешавем. аз настройка ҳам аз настройки телефон даромада иҷозат медиҳем. Простой поиск фото пахш карда. Чӣ хеле мебинед? Расме ки аз берун гирифтам, видео ва расме ки аз ҳамин ҷо гирифтагӣ будам, ҳамаи ин дар ин ҷо пайдо шуд. Дӯстони азиз, як тавсияи дигар медиҳам ки вақте шумо телефонатон агар Android бошад, ҳатман программи Google Photoро пайваст карда монед. Чун бисёри расмҳо дар ин ҷо меравад. Агар ҳатто аз телефонатон удалит шуд, шумо парологини аккаунтатонро донед, яъне функсияи синхронизатсия вақте медоред, мепурсад, шумо иҷозат медиҳед. Дар ин ҳолат бошад, ҳамаи расмҳои шумо дар ҳамон ҷо меистад ва шумо расмҳои худро метавонед ки пайдо кунед. фикр мекунам ки аз ин видео каме ҳам бошад барои худ чизҳои даркориро гирифтед. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Хайр.